португалия аст ки аз соли 2011 ҳидояти тими мазкурро бар дӯш дорад. дар бораи гурӯҳи бозигарони 19 комрон алиев, рақами 13 бахтиёр солиев ки болотар гуфтем ва хоҳад буд кунандамои ӯ дар майдон. инак 3-2-1 ва оғоз мешавад аз маркази майдон бозӣ. миллипӯшони перу ва ба ҳайси сония санч ҷош олкинс аст ки пешироҳи бозигарони ҳарифро бигирад. ҳамдастои дигараш мавқеиятҳои холӣ мондаро бояд маҳкам кунанд, аммо мутаассифона мо дар дақиқаи ин аст ки зарбаҳои бениҳоят маҳкаму қавӣ ва дарвозакӯб доранд бозигарони ин тим, махсусан зики, бруно коэльо капитани даста рақами фирӯз. ирсоли ӯ бисёр имконияти хуб, фурсат ҳаст, зарбаро мебинем ва имконияти беҳтарин буд, аммо зарбаи задаи сратчо акнун аз зарбаи кунҷи бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. комрон алиев, зарбаи ӯ бартараф шуд ва боз як кӯшиши дигар барои зарбазанӣ. ин дафъа самандар ризомов тайёрӣ мекунад, бисёр арзандаро давом медиҳанд. худи фирӯз метавонад зарбаи хатарнок занад, аз ҷумла дар ин ҳолат, вале каме хато рафт зарбаи задаи бештар бо ту бозигарони дастаи мунтахаби португалия ҳастанд. ин чиз албатта дигар ҷои шаку шубҳам нест ва дарвозабони мо дар ҳар ду маврид хело хуб инҷо ҳаракат ба пеш меояд. бибинед бозигарони ҳариф ба қафо ақибнишинӣ мекунанд ва худи фирӯз боз ҳам зарба мезанад. будани бозигарони мо дар ҳар лаҳзаи бозӣ лозим аст. инҷо мавқеияти озод акнун бибинед пайдо шуда истодааст ва ба бахти мо бозигари ҳариф аз ин имконият качи тӯбро дар майдон нигоҳ медорад ва инҷо бисёр олӣ бозӣ мекунад. фирӯз бекмуродов тавонист ки бозӣ кардан мумкин. 5 муқобили 5 нафар, яъне дар назар дорем 5 нафар муқобили 5 нафар мо бозӣ карда истодем ва ҳамин лаҳзаҳо ин ҳолат бартараф шуд ё на. бозигарони португалӣ голи дуюми худро мезанад. зики ба задани гол даст ёфт. комрон алиев хато кард. баъд аз ин бибинед аз ду нафар зики гузашт зарбаи ӯ. хуб тӯб аз хатаки дарвоза ба пурагӣ гузаштааст. то лаҳзае ки баҳодур хоҷаев тӯбро зада аз хати дарвоза мехост берун кунад, он дар ин ҳолат боз ҳам бубинед ки бозигарони португалӣ чӣ гуна пештар меояд ва боз ҳам зарба. ин дафъа дарвозабони ҳариф баргардон. онҳо низ гол задан мумкин аст. фирӯз хело хуб инҷо пеш мебарояд аз мавқеи худ ва зарба мезанад. чун дид ки дарвозабон эду солза пеш баромадааст, рост тӯбро ба дарвозаи ҳариф равон кард, аммо эду солза ба қафо баргашта тавонист. инҷо ҳуҷуми навбатии хатарноки португалиҳо ва тиаго брито. зарбаи навбатии хатарнок ва ин ҳолатро ҳам фирӯз бекмуродов бартараф карда истодааст. зинаи дуюми радабандии ҷаҳонӣ аст ва дигар дастае ки дар зинаи шашум аст марокаш. инҷо фирӯз хело хуб кӯмак мекунад ва баъдан бахтиёр солиев тавонист ки зарбаро баргардонад. муборизаи бозигарони мо давом дорад. хело хуб фурсат барои бозигарони мо ҳам метавонад пайдо шавад. инҷо чаро идомаи ҳуҷумро мебинем. дилшод саломов бо тӯб зарбаи ӯ ва дарвозабони ҳариф бармегардонад. хизон аз тими миллии кишвар голро орзуманданд, талабгорам ҳастанд ва ба ин ҳадафи худ мо мерасем. комрон алиев бо як зарбаи дақиқ инҷо тавонист ки яке аз беҳтарин дарвозабонҳои дунё эду солзаро маҷбур кунад ки тӯбро аз тӯри дарвозааш берун гирад. як бор дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. аз зарбаи кунҷӣ пас дода шуд аз сӯи насратчо исмоилов ва аз байни пойҳои эду солза дар ин ҳолат тӯб мегузарад. комрон алиев бисёр зарбаи маҳкаму қавӣ зад. ҳисоб 2-1. ангеза ва ҷазобияти ин рақобат боз ҳам дӯстони гиромӣ ба авҷи аълои худ мерасад. як бозӣ кунаду дастаи бартар будани худро нишон диҳад, вале ҳамин лаҳзаҳо фурсат барои бачаҳои мо ҳам қариб буд бори дуюм пайдо шавад. зарбаи хатарнок ва дар ин ҳолат тавре мебинед фирӯз ин зарбаро баргардонд, аммо дар бозёфти тӯб кучи муваффақ буду. як бор дигар мебинем качи зарба зад.
дарвозабони мо баргардонд, аммо дар бозиёфти тӯб Эрик фаъол аст ва ӯ ҳисобро 3-1 бозам ба Файзалӣ, акнун ба марказ меравад ва зарбаи олии худро нишон медиҳад Файзалӣ Сардоров. Фирӯзбек Муродов, зарбаи ӯ ва бисёр олӣ, аммо инҷо боз ҳам дарвозабони ҳариф Фирӯзбек Муродов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. Файзалӣ инҷо ба тӯб ноил нашуд ва баъдан дарҳол Яго Брито ҷо зарбаи ӯ фурсат ҳаст, аммо зарбаи некрӯз Али Маҳмадов дар ин ҳолат тавре мо шумо дидем давом дорад. инҷо тӯб ба ихтиёри бозигарони мо гузашт. Фурсати хуб, Самандар Ризомов пас медиҳад ба Файзалӣ, зарбаи Файзалӣ бартараф шуд ва баъдан ҳассосият дар авҷи аълои худ аст. Файзалӣ пас медиҳад ба Дилшод Саломов, идомаи ҳуҷум, боз ҳам Файзалӣ, зарбаи ӯ ва каме дигар талош кардан лозим. Файзалӣ зарба мезанад, аммо бартараф шуд. кӯшиши дуюми мо, бачаҳои мо бисёр олӣ, чӣ гуна голи зебо ба ҳадаф расонида шуд. ин голи мо қимати бештар аз 1 голро дорад, аммо мутаассифона танҳо 1 гол менависанд барои мо. 3-2 шуд ҳисоб. ҳассосият дар авҷи аълои худ аст, аммо дӯстони гиромӣ ҳамагӣ 2 сонияи дигар вақт дорем. хело афсӯс мехӯрем. зарбаи Файзалӣ баргардонида шуд. Дилшод паси зебое дод ба ҳамдастааш ва бубинед ки Бахтиёр Солиев чӣ гуна нуқтаи ниҳоӣ мегузорад. олӣ буд, олӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ. Фантастика дӯстони гиромӣ, бениҳоят зебо буд дидани ин голи задаи Бахтиёр Солиев, аммо мутаассифона вақт камтар боқӣ монда истодааст. ба қадри анамин сонияҳо бояд мо расем, ба қадри анамин ҳунарнамои олии бачаҳомо бояд бирасем. дӯстони гиромӣ, қатъи назар аз бохт дар бозии имрӯза муқобили дастаи дуюми ҷаҳон, муқобили қаҳрамони феълии ҷаҳон ва дастае ки 2 дафъа дар чемпионатҳои охири Аврупо қаҳрамон шудааст, қаҳрамони финалиссима, мо имрӯз олӣ бозӣ кардем. ҳунарнамои арзандаи мо муқобили қаҳрамони феълии ҷаҳон. бахтамон ҷое нахандид, ҷое хатоӣ доштем, ҷое камбудӣ доштем, аммо онҳо рафт шаванданд, вале худи ин бозӣ